бо иншааллоҳ уҷа ки сафар кардем ягон видео мекунем. Яъне бародарони азиз, қонуни танзима риоя кунед. Ман реестрда ғалтидам. Агар ман Тоҷикистон бурам, салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем. Бо диққат гӯш кунем. Аввало мехоҳам ки як хабари хуш, як хирсандии хидмат бо ҳамроҳии шумо мақсад ҷудо кунам ва ба шуморам гап занам. Мақсади гап дар ҳаққи мо дуогӯ бошем. Бародароне ки моро тамошо мекунем ҳаррӯза, худованд ба шуморам насиб бигардона ҳар рӯзи хирсандира. Ба хости худованд 4 рӯз пас мо сафари ҳаҷ дорем, сафари хонаи худо дорем ва дуо кунем ки мо соҳу саломат равем ва зиёратмонро ба анҷом расонему соҳу саломат боз баргардем. Ва худованд ҳар яке ки тамошо кардест моро, шуморам зиёрати хонаи худоро насиб бигардонад. Бо иншааллоҳ уҷа ки сафар кардем ягон видео мекунем ва барои шумо ягон чизои хуба нишон медиҳем. Дар комментария ҳатман фикротона интизорам. Бародаро, касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад, ширкати боваринок Саид граница бо нархи арзон шуморо мегирад, граница мебарад. номерош мебарояд, дар WhatsApp метавонед зангш бизанед, аз номи ман суҳбат кунед. Бародари боваринокай ва назар ба дигар ширкатҳо нархи арзон қати кор мекунанд. Ҳусейн нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. Меган дар бораи таможни Союз информатсия бромадай. Гуфтугӯ мешидай таможни Союз мешавад. Ҳамин гап то куҷо асос дорад? Хоб, дар бораи таможни Союз ягон информатсия мо дар ягон ҷо надидем ва ҳеҷ чиз аниқ нест ба таможни Союз дромадан ё ки надромадан. Агар ки ягон масъала, ягон мақсад гуфтушунӣ чӣ дар ин бора, худо хоҳад мо видео мекунем, барои шумо пешкаш мегардонем. Як нафар нависонда: салом, ҳамин қонун бромадагиай, агар рӯзакушоӣ яъне ифтор кунӣ 3000 сомон месупорӣ. Ҳамин хел қарор баромад. яъне бародарони азиз, қонуни танзима риоя кунед. Мақсади гапи ман ба хотири худтон ба фикрам ки хуб фаҳмидем. Мақсади гап ки танзима риоя кардан дар кор. Як нафари дигар нависондае ки салом ака, видварения нав 10 рӯз шид. Чанд моҳ пас бинем ки чанд моҳай ё чанд солай проверка. Метавонем баъд аз 40 рӯз шумо проверка кунед ва бифаҳмед. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон. Мегуфтед даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шуда ё ин ки не? Ҳозир сар шудагӣ нест бародарони азиз. Баҳром Шоев нависонда: салом бародар, номҳои видеотона камтар фаҳмотар нависед. Ва фикрам ки дигар аз ида зиёд фаҳмотар нависонда намешавад. Яъне ки мо дар аввали видео ҳар чизеро ки дар бораш гап мезанем, аз ҳамон гапзадагимон ягон ҷумлаша мегирем, ном видео мемонем бародар. Як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака, ман через Амина патент споридам. Як моҳа чекиш дуруни Амина дай. Мегӯм мешида боша ака. яъне пултона пардохт карданша дар назар дорен, шумо чиро дар назар дорен, пурратар бинависед. Давронзода нависонда: салом ака, ман реестрда ғалтидам. Агар ман Тоҷикистон бурам, чанд қапас номум ай реестр мебирояд ва ба Москва омада метавонам? Пешакӣ раҳмат. Аз граница баромадан номи шуморо аз чорни списка намебарорад. яъне ки шуморо баръакс запрет мемонад барои аз нав ворид шудан ба Русия ки даромада натавонед дигар. Равшан нависонда: салому алайкум, сози акаи Сормон. Як савол. Заочни буд ошни кардам моҳи январ, бурда имзоша гирифтам. Хизмат мебаранд ё не? Маълумотнома бигирен барои очни кардантон ва ба хизмат даъват намешавед дар ҳолати шумо таҳсил мекунед. бародаро, касе ки дар Москва қарор доред, ман ба шумо стоматолог бародари хидмат тавсия метиҳам. Рақамҳои телефонаш мебарояд, зангш бизанед, бирем пешаш. дандонотон чӣ проблемае ки дошта бошад, иншааллоҳ кори шуморо буд мекунам. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум, раҳмат шумода барои кӯмакатон. илтимос саволумда ҷавоб диҳед. Дигар регионода Амина кор метиҳад? Приложение Амина регистратсия карданша дар назар дошта бошед. Бале. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум, ака 21 декабри 98 аз хизмат озодай. Агар хитон ҳисоб кунем 27 сола даромада бошед, бале, озод ҳастем. Сақиев нависонда: салому алайкум акаи Сормон, вайни билет чанд сумай ва бихари хизмат мебарам? Пешакӣ раҳмат. хизмати алтернативӣ гуфтани чиз ҳастае, шумо мерен маблағша пардохт мекунед, яъне вайни билети пулакӣ мехарен.
дар ин ҳолат шуморо ба хизмат даъват намекунанд, лекин рафта 1 моҳ дарсҳои ҳарбира учебка мегзаред. Ҳайдарзода нависондаанд: салому алайкум. Патент сӯза. Граница бурай патент карда метавонед. Патент агар аннулировать шудагӣ бошад, граница гузаштани шумо ягон фоида надорад. Холовский нависондаанд: ассалому алайкум ака. Нашод хизмат савол доштум. Ака бахшиш одаме агар 23 феврал 2026 27 сола шава хизмат озод мешавад ё не? Пешакӣ раҳмат ака. Бале, 23 феврал ки шумо 27 сола кишиден, аз даъват ба хизмат алакай озод мешавед. Як нафари дигар нависондаанд: ассалому алайкум ака. Илтимос ба ҳамин савол ҷавоб диҳед. Бо праваи российский дар Тоҷикистон ронандагӣ кардан мумкин аст? Бале, иҷозат ҳаст. Маҷнун нависондаанд: ака ответ битед мада. Брат авфи муҳоҷирон кай мешавад? Дар бораи авфи муҳоҷирон ҳозир информатсия нест. Агар ки информатсия шид, насиб видео мекунем. Як нафари дигар нависондаанд ки салом акаи Соломон. Додарам Россия рафта буд. Мигратсиониш учоба. Моҳи декабр омад. Кай рафта метавонам? Илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Мигратсиони картаи учоба, яъне ки аз таҳсил шумо баромаден, боз таҳсилтон ки сар шида мешавад, мақсад медонед шумо. Дар ҳолате ки намонанд, агар метавонед аз донишгоҳтон маълумотнома бигиред, барое ки ҳамчун шумо студент ба ҳисоб меравед ва иҷозати рафтан тиянд барои шумо. Як нафари дигар нависондаанд: ассалому алайкум дода. Бачаи мара патентча аннулировать карданд. Метавонад Тоҷикистон брава бозгашта омада. Бозгашта рафтанаш мушкил нест, проблема нест. Яъне ки аз сари нав барои патент гирифтан проблема мешавад. Вақте ки патент аннулировать мешавад, дигар то муддати 1 сола ҳуқуқ надорем барои аз нав гирифтани патентон. тамошобинони азиз, барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.